очаҷон мебахшӣ ки тарафи ҷавонӣ кардему гапи баланд задем, дилак таранҷондем. ба очаҷон медонед чӣ мегуфтен? Мегуфтен ки бачаҷон ҳечим нагуфтеку. Охи ман мирм дав очаи хушрӯи ширинсуханам, мегум очаҷон сафедии мӯи сартон айби май медонам. Охи доғои ғамои додам нарафтая дилтон оли, пушаймонам. Агар ба худо қасам очаҷон мефаҳмидам калон шуданам сабаби зиқитонам, калон шуданам оли як тараф ҳатто таваллуд намешидам. Ман садқаи ӯ қоши сиёҳу ду лабханди зебои тишаомаи очаи хушрӯм ба саломатии ҳамон модар. Медонед кадом модар? Модаре ки ҳамавақт ранҷ кашиду азоб кашид дар зиндагӣ. Бо медонед чӣ гуфт? Фарзандам гуфт. Худаш гӯшна шишту фарзанд чахронд. Ман садқаи ӯ қоши сиёҳ чаомохи оча намедонам, агар ман 1000 видео ҳам кунам ба як сухани хубу ба як табассуми зебот намеарзам. Ба саломатии ҳамаи модарое ки бача дӯст доранд. Бача дӯст доранд.